Рафтам гуфтам набудай, албат набудай ки наёмад. Ака, ман пешаш рафтам, кора буд накард, дига нарафтам пешаш. Кора буд накард? Гӯш кине, месен рафтам будай, набудай, омудай, кору буд накард. Мехезем, аки комилан фаҳмидан дар кор нав як мошин зангириша, ям хай аки айпаи зиндагӣ шава. Шумо аки комил пеш арӯз будроен, мо ҷура берем. Бишинен, бача, шумо ҳар рӯз дар хонаи ман, охи бишинен, охи. Шави баъд чида Соат чанд шида? Соат ҳамина, ака, соат 12:16. Хай, дига бини, охи. Хай, омин ки сунаҷон. Хай, хайрат, қадам рафтем. Мегум занак, медонам ки пешаи ман бояд панҷ-шаш шӯи дига кадагӣ. Хай, ҳеҷ гап не. Оле айхадами ку, а? Айхадами. Мегум, кади ӯ шӯҳои пештарат зиндагӣ мекардӣ, баъд шабо хобот мебуд? Ай гиҷо, ман вақти кативаё зиндагонӣ мекардам, мара то саҳара хоравӣ намемондам. Мара дар пеши ту хоб мебарад. Ассалому алайкум, шунавандагони радиои мо. Имрӯза барномаи мо хабарҳои рӯз аст. Ногуфта Ассалому алайкум. Салом алайкум. Салом алайкум. Гамма буриди, мо радио прямой эфир рафтеса, э? Оли мара Оли бес ҳамин мо стоп кунам. Гӯш ки сади. Месси ай Барселона сур кардиям. Месси ай Барселона сур кардиям? Чӣ хел, кай? Ина нава как фармонш буромад. Фармонш буромад? Шашумда буромад ки сурш кардиям. Ох, барои чӣ сур кардиям? Барои чӣ сур кардиям? Қарздор буда, пул шавда натонисте, барои қасрш кардиям. Шит, оли бес. Биги сразу брор, сразу, сразу. Диққат, диққат, диққат. Як хабари нохуш барои мухлисони клуби футболи Барселона. Рӯзи 6 август Лионел Мессиро аз клуби футболи Барселона сур карданд. Ҳамдардии худро ба тамоми мухлисони Лионел Месси ва Барселона баён мекунам. Ҳамиҷа радио, акаҷон. Ака, прямой эфир рафтеси, амро вайрон кардӣ, бес. Бахшиш, бахшиш, дағалона. Хаб, хаб, як минут, як минут, бес. Оли мен иҷа Гарм, гарм, бовар ки дига иҷа салқин дай дуромадам. Чӣ хизмат? Акаҷон, шумо айсик задед. Чи, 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 акаҷон, я тана беси. Чӣ хизмат? Мегум, ҳамиҷа ҳоли радио боша, агар мо гап занем ё суруд бихонем, ҳама моро мешнаванд. Ҳо, ака, тамоми Тоҷикистон мешнаванд. Дар номи садқа ман як суруд дорам, биё, акаҷон, ҳамиҷа ман бихонам, агар ҳама бишнаванд, ҳама гӯш кунанд. Ту суруд хонда метавонӣ? Ҳо, ҳо, ҳо. Чӣ хели суруд? Як суруди зур дорам, ман бирам, мегум, пешкаш кунам, ҳама гӯш кунанд. Майли, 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 ина биё. Бихонам, акаҷон. Запись мекунӣ, ина мира? Мекунӣ, мекунӣ, биши, биши. Ши, ши, акаҷон. Оли як минут. Ҳамиҷа, акаҷон. О, ҳамиҷа бес, оз бе. Як, ду, се меги, мерем. Тайёрӣ? Се, рафтем. Тай тай та рах рафтесай, соя қати фақат мерава, симкачаш дар сири китифшай, ғамш натен, э духтарора ғам натен, бачаҳо, бачаҳо, духтарора ғам натен. И духтарак ҷони май, асали май, дӯстш медорам. Хонагиёшон медонанд, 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 хонагиёшон медонанд. Э бача, ай дури мошин галата наброр, гапш нате, асали мара ғамш нате. Мегум, чӣ хел хондам, ака? Ака, и суруд ягон ҷои дига хондагӣ? Ҳо, хондагим, ака. Ай куҷо фаҳмидӣ? Теки чашмат сиёҳе, барои ҳамон гуфтам. Охи намешавад, гуфтум, намешавад. Охи, чӣ хел намешавад? Ман даҳама ваъда кардам, охи, ман айрӯи тишта ягон сафотия накардам, охи, мо катиту фотия кардем, ки мо якдигарро мегирем, хушбахт мешавем. Шарманда мекунӣ маро ту. Охи, 4 сол нагирифтӣ, ака мегирӣ, а? Ака, нав нав бача, охи, нав отам ай Россия пул рӯй кард, ки мо тӯй шавем. Ма тра нағз мебинем, охи, ма бе ту наметавонам, мехоҳам якҷоя зиндагӣ кунем, охи. Охи, тра бин, попши даридагиан, брук даридагиан, футболка даридагиан. Охи, ту вкус и ман нестӣ. Мара мебахшӣ, футболкам майлаш, мара қалбам даридагия. Мегуфтум, қатёзиам қалбат, фаҳмидӣ? Алло, ҳа, ту дига да гуфт, дига занг назан, тамом, дига ман тамом, дига қатид умум. Занг назан, гуфтам, ҳами гав намезанам ман, ҳами номера ҳами гуфтам, ҳами номера аёдут бурор, тамом, тамом, майлиш, хай. Бача, ним соат пеш биё гуфтӣ, ман ҳамиша тра нигоҳ худта чима дер кардӣ? Бародар, проблема дорум, проблема, ака, президент. Проблема та мо ҳам дорум, охим, нав ангат арӯсу мара нагирифт, кидан кара, ма дамиқа мевай сухта шидам. Проблема чия, гап зан. Арӯсу қар када? Арӯсу қар кад. Ҳа, номарде, ҳа, бумбур ба ҳамун рӯзо сад қаями ошиқҳои мо куна шумо. Ҳамин шав ака арӯз хати разбор шудем, тамом дига ман дига канда кардам ай вай. Ҳамин шав соати 12 шав, 12 набуд, қариб 2 буде бача, 2. Нигоҳ кардам ки интернети арӯсум гирон ай. Интернет чӣ гирона? Онлайн. Гирон. Гирон. Ана чӣ кор кардӣ гу? Чӣ кор кардӣ? Баъд навистум ки э бача интернетет гирон ай, хов нестӣ? Ба чӣ кард? Чӣ чо кард? Гуфт ки байд гӯш кардаесам. Барои ҳамин ака полни ай ҳамо арӯс хума кандам ака, тамом дига. Тамом. Ҳай мумкин ҳамин ҳам музика гӯш карда, барои ҳам музика ҷудо шудӣ ба? Яке ҷо барои ҳам музика ака. Соати 4 саҳар боз занг задам. Дидам интернеташ гирон. Занг задам, телефона ҳамо ҳофиз бардошт. Кадоми шай? Ина мия, ина мия, ина мия. Ҳамин дари сафед? Ана мия. Ҳамия? Ани худи хачай. Э, мара гӯш кун. Худи хачай. Ира мара гӯш кун. 2 соат инам омадам, кашу каш кардам, натонистам. Ма тара одами мефаҳмидаги гуфтам, фаҳмидӣ? Ҳуй кая мана. Агар я ҳуй кине медонӣ, ту бо асос барои таямаш хариб. Браслет, тилло, чала, ҳама гӯшбор, тилло. Хай тез тез кунӣ, тез тез кунӣ. Тез тез. Мебача, метонӣ, неметонӣ та? Я минут хам кун. Э бача, боварат кардам овардам, бовар, э бовар. Э бовар кардӣ, накардӣ ки идро медонӣ чӣ хеле ақри 3-4 соат ӯй мешавад. Э, ако, э, я дақиқа бесе. Ман ҳамин даҳани дари хонаро ӯй карда метонум. Чӣ хел ӯй мекунӣ метӣ? Фақат ба як шарт. Шумо ҳамин 1000 сомон мара метен, ман инам даҳани дари хонаро ӯй мекунам, шумо да метен. Мешавад? Мешавад. Э, не, 1000 сом қимати бада, э? Арзон ку мо меҳнат мекунем. Э, гӯш кун, мешавад. Шумо ай куҷо медонӣ ки дуруи хонада чи ай? Ака, мешавад, ҳуй ку, 1000 сомон метон, ҳуй ку. Мешавад? О, мешавад. Мара аввал сума бте. Сума? Раис, пула бтеш. Инҷа 1000 сума, я? 1000 сума. Тамом. Ҳоз ҳамин даҳи шумо да дар кора ака ӯй кунам. Ака ҷонам хати. Ҳам я дақиқа ака ҷон. Ина. Ина ака. Э, кали чӣ дошта, э? Ба надорам агане. Ин хонаи хидмат. Бидро ҳеҷ чизе меояд бигире.